дуруд бинандагони гиромӣ, ҳоло барномаи илм фуруғи маърифатро ки дар заминаи озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ташкил шудааст манзури шумо мегардонем. ҳоло суҳбате дорем бо як гурӯҳ иштирокчиёни даври шаҳри озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ки ғолиб омаданд ва бо тӯҳфаҳо ҳавасманд гардиданд. Аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон 16 нафар дар даври шаҳри ғолиб омаданд ки онҳо аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳам бо тӯҳфаҳои моддӣ, ҳам бо тӯҳфаҳои маънавӣ ҳавасманд гардонида шуданд. ҳоло сухани ифтитоҳӣ ба сардори раёсати илми Донишгоҳи миллии Тоҷикистон Рустам Наботӣ дода мешавад ва пас аз он мо суҳбатамонро бо дигар донишҷӯён, аъзоён ва ғолибони даври шаҳри озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат идома медиҳем. Иштироки донишҷӯён дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ба кадом дастовардҳо ноил кард донишҷӯёнро? Манзур ин аст ки оё истеъдодҳое буданд ки нуфта буданд ва дар раванди иштирок дар озмун онҳо кашф гардиданд, чун яке аз мақсадҳои асосии озмун низ ин аст. баъд аз ба тасвиб расидани амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат, дар бораи баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар 4 давра, донишгоҳи миллии Тоҷикистон озмуни мазкурро дар сатҳи факулте то 5 давраи умуми донишгоҳӣ ташкил кардем. барои дарёфти қобилиятҳои бештаранд? бале, савияи донишам бештар баландтар. барои дуруст аст, барои кашфи воқеан бачаҳое ки донишу малакаи бисёр хуб нисбати ҳамсинони худ доранд, нисбати рақибони хуб доранд, кашф кунем ва ба давраҳои минбаъда пешниҳод намоем. аз рӯи 7 номинатсия 78 нафарро ба даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат рохат додем. ташаккури зиёд. хуб, вақте ки шумо бо донишҷӯён ҳамкорӣ мекардед барои иштирок дар озмун, дар марҳилаҳои гуногуни озмун омодагӣ мегирифтед, завқи донишҷӯён чӣ гуна буд барои иштирок? эълони ҳамин озмун ва баргузории озмун дар сатҳҳои гуногун, давраҳои гуногун ба мо собит кард ки шавқу завқи ҷавонон, наврасон ба ин озмун хеле ва хеле ҳам зиёд аст. донишҷӯён на танҳо аз факултетҳои риёзӣ, техникӣ, технологӣ, табиатшиносӣ, балки аз дигар риштаҳои илм, аз дигар риштаҳои аз фанҳои гуногуни дигар дар ин озмун дар сатҳҳои гуногун иштирок карданд. масалан аз факултетҳои иқтисодимон, аз факултетҳои ҷомеашиносимон, ҳатто аз факултетҳои филологӣ дар номинатсияи информатика иштирок карданд ва то даври ноҳиявӣ омаданд, муваффақ шуданд, ҷойҳои ифтихорӣ гирифтанд. сарфи назар аз самти таҳсил онҳо ҳавасманданд барои иштирок кардан. бале, яъне ҳамун гап сари чи аст? гап ҳамун сари ҳамун аст ки завқу шавқи беандозаи навҷавонон ва ҷавонои мо ба илмҳои дақиқ ҳаст. фақат ин озмун як василаи шуд дар баробари озмунҳои фаннӣ миёни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, миёни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ. озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат боз як сабаби бисёр такони ҷиддӣ, яъне бедор намудани завқу шавқи дӯстдорони фанҳои риёзӣ, табиатшиносӣ, техникӣ ва технологӣ гашт. ташаккури зиёд. Воқеан ҳам аз ҳадафҳои меҳварии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ин аст ки дар он тафаккури техникии ҷомеа, қишрҳои гуногуни ҷомеа тавсия дода шавад ва ҷалби ҷавонон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ бештар карда шавад ва ҳамзамон дастовардҳои илмӣ ба истеҳсолот ворид гарданд. дигар ҷолибияти озмун дар он аст ки дар ин озмун барои иштирокчиён ҳудуд гузошта нашудааст. яъне хонанда ё ин ки талабае ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ таҳсил мекунад метавонад иштирок кунад ва шояд мусафеди 70 сола низ ки дастоварде дорад метавонад дар озмуни илм фуруғи маърифат иштирок намояд. далели ин иштироки омӯзгори таҷрибадор аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошад ки дар даври шаҳрӣ сазовори ҷой гардид ва ҳамзамон ҳавасманд низ гардида аз тарафи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе. аз кадом номинатсия баромад кардед ва раванди баргузорӣ ва иштирок дар озмун чӣ гуна сурат гирифт? чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, саноаткунона ба сурати мамлакат ҳадафи чорум эълон гардид. барои амалӣ намудани эълону мазкур якҷоягӣ мутахассисони соҳавии ширкати алюмини тоҷик
و علومون پژوهشگاه علمی تحقیقات متالورگیا تکنولوژی استحصال فلوس را و راه ماندیم. فلوس این مواد می باشد که برای تازه نمودن متل مایع از غش‌ها و اینچنین روی پشکنی متل مایع از هوای اتمسفری استفاده برده می شود. تا سال 2014 فلوس را بیرون از جمهوری واردات می کردند. برای عوض نمودن مواد وارداتی در نتیجه گذراندن تجربوی استحصالی آزمایشگاهی 5 دستورالعمل فلوس را از معدن‌های محلی و پرتاب‌های استحصالی کارکرد نمودیم و در استحصالات جاری نمودیم. دستورالعمل یکمش 30% را پرتاب تاجیک کیمیا صنعت و 30% آن را باشه موادهای وارد شونده تشکیل می‌کردند. اینچنین سه تایه دستورالعملی که در استحصالات جاری نمودند اینا پررگی با پرتاب‌های استحصال کیمیا با استفاده بری معدن‌های محلی به کار مانده شدند. در نتیجه گذراندن تجربه استحصال فلوس وارد شونده پرره عوض کرده شد و 2014 تا اینجانب شرکت الومینی تاجیک با این دستورالعمل استفاده برده ایستاده است. اگر همین دستاورد شما را بیشتر معرفی کنیم بیرون از تاجیکستان خریدار پیدا میکند؟ که روز الومینی زواد اینا همین در هوسمند شده است با گفتگوی با کارخانه شرکت الومینی تاجیک رفته ایستاده است. ببینیم الکی دستاوردی که شما دارید مانع شده است برای وارد کردن این محصولات از خارج کشور. وقتی که ما زینه به زینه به هدفهای پیشگذاشته آزمون جمهوری علم فروغ معرفت نزدیک میشیم یا اینکه میرسیم آهسته آهسته هدفهای دیگری سطح بالاتر دولت و حکومت پیش نظر میآیند، یعنی ما به آن مقصدهایمان نائل میگردیم. در همه سطح کاهش دادن سطح واردات و بیشتر کردن صادرات محصولات از تاجیکستان میباشد. تشکر زیاد. خوب، در دور شهری صاحب جای چندم گردیدید و چگونه هوسمند شدید؟ در دور شهری سزاوار جای سیوم گشتم و 10,000 سامانی مکافانیدن شد. همان گونه که مشاهده می شود در سه آزمونه که با امر بی‌واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برگزار می‌گردند در سطح جمهوریوی، دایره اشتراکچیان وسیع است و در قطار جوانان یعنی پسران اینچنین دختران نیز هوسمند هستند. شماره زیادی آنها که در آزمون اشتراک نمایند، دانش خود را، لیاقت خود را، کسبیت خود را معرفی کنند. نگاره نظر آید که از اشتراکچیانی هست که در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت از نامیناسیون گئوگرافیا اشتراک کرده است و در دور شهری سزاوار جای شده است. مرحمت بگویید که چی شما را وادار کرد که ما از نامیناسیون گئوگرافیا اشتراک کنید و به همین سم یا به همین رویه را آورید؟ چطوره که پیشوای معظم ملت در پیام خود یعنی سالهای 2020-2040 را 20 ساله آموزش فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلان کردند و وابسته به این امر پیشوای معظم ملتمان دایر به تأسیس دادن آزمون این فروغ معرفت برآمد. من در این آزمون اشتراک کردم و پیشتر که من آنقدر رغبت زیاد نداشتم، وقتی که همین آزمون تأسیس داده شد من به همین فن گئوگرافیا رغبتی یعنی زیاد پیدا کردم. خوب، شما در دور شهری جای چندم رو گرفتید؟ در دور شهری آزمون این فروغ معرفت من جای دوم رو اشغال کردم و با مبلغ 15,000 سامانی یعنی هوسمند گردانده شدم. نفری که در همین نامیناسیون جای یکم رو گرفت به فکر شما دانش وی بیشتر بود؟ منظور شفافیت آزمون است. شما خودتان مشاهده کردید که مثلا با سوالهایی که حکمان میدادن وی بیشتر فعال جواب میداد یا اینکه شما؟ وابسته یعنی به تئوری و کوشش که با خوندن همین فن خرج داده شده از جانب من، خیلی یعنی
шаффоф гузашта шуд ҳамин озмун ва ман розӣ ҳастам ки ҳамин ҷои дуюмро ишғол кардам ва шахсе ки ҷои аввалро ишғол карда буд ӯ нисбат ба ман бештар яъне кӯшиш ба харҷ медод, яъне ба саволҳо ҷавоб медод. ба он саволҳое ки шумо посух гуфта натавонистед, шумо ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ гирифтед, омодагӣ чӣ гуна аст? ба даври ҳамин ҷумҳуриявӣ озмуни ин фуруғи маърифат ман ҳамаҷониба яъне кӯшиш ба харҷ дода истодам ки ҳамин фанни географияро аз худ намоям ва то ҳол низ яъне ҳамаҷониба ин фанро яъне хонда истодам ки дар даври ҷумҳуриявӣ озмуни ин фуруғи маърифат яъне сазовори ҷои аввал гардам. ба саволҳое ки посух гуфта натавонистед, ҳоло мустақилона кор карда истодаед ё не? ба саволҳое ки посух нагирифтам, бале, мустақилона кор карда истодам, аз китобҳои иловагӣ низ истифода бурда истодам. вақте ки шумо жарфтар ба илм ворид мешавед, фурӯ меравед, ҷолибияти фанни географияро пайдо мекунед, яъне ки дар чӣ мебинед ҷолибияти ҳамин фанро? завқ бештар мешавад ё не? бале, вақте ки ман ҳоло вақте ки географияро намедонистам, он қадар дар бораи ҷаҳон тасаввурот надоштам ва вақте ки ман ба ҳамин фан ворид шудам, яъне ҳамаҷониба ин фанро омӯхтам, ҷаҳонбинии ман васеътар шуд дар бораи яъне давлатҳо, дар бораи ҳамаи чӣ давлатҳо, ҳам аз рӯи иқтисодӣ, ҳам аз рӯи табиӣ. абдурауф, шумо дар озмуни илм фуруғи маърифат аз кадом номинатсия иштирок кардед? бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат озмуни илм фуруғи маърифат баргузор гардид ва мо низ яке аз иштирокчиёни фаъоли ин озмун будем ва ман дар ин озмун аз рӯи номинатсияи фанни биология иштирок намудам ва сазовори ҷои сеюм дар даври шаҳрӣ гардидам. вақте ки мо биологияро меомӯзем, дар бораи рефлексҳо маълумот мегирем, дар бораи ҳуҷайраи инсон, дар бораи сигналҳои ҷавобии инсон ба ангезандаҳои беруна маълумот мегирем ки чӣ тавр ғайриихтиёр организм ба ангезандаҳои беруна ҷавоб мегӯяд, албатта худи мо шавқамон бештар мешавад, завқамон бештар мешавад. вақте ки шумо фанни биологияро мехонед, шинос мешавед ба чунин ҳолатҳо, чӣ фикр мекунед дар бораи ҳамин фан? оё тавсия медиҳед ба ҷавонони дигар ки роҳ рам ба омӯзиши фанни биология? ҳар як фан нозукӣ, моҳият ва дарки худро дорад. ман низ завқи ин фанро аз даврони талабагии худ доштам ва иштирокчи якчанд озмунҳои сатҳи вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ будам ва вақте ки донишҷӯам шудам, завқи ин фан дар ман зиёдтар ҷӯш мезад. албатта фанни биология ин бениҳоят ҷабҳаи васеъро дар бар мегирад ки дар мавзӯи омӯзиши тамоми соҳаи яъне зинда, организмҳои зинда баҳс мекунад ва ин завқ дар ман боиси он гашт ки мутолиаи зиёд, ҷабҳаҳои зиёди нисбатан дар доираи васеъе ки худи биология дар худ инро дорад омӯзам ва аз он чизое ки дар пеш бархурдор набудам, аз нозукиҳои ҳамин фан бархурдор бигардам. ҳамон гуна ки гуфтед, яъне завқи шумо аз синни мактабӣ пайдо шудааст. беҳуда нагуфтани ягони мо ки илм дар хурдӣ ё ин ки дар кӯдакӣ нақш бар санг аст. ва имрӯз ки шумо дар даври шаҳрӣ ғолиб омадед, ба он омӯзгороне ки аз даври мактабӣ шуморо раҳнамоӣ мекарданд ба омӯзиши ин фан ва ба он устодон омӯзгороне ки дар даври донишгоҳӣ аз онҳо шумо фанни биологияро омӯхтед ва ба ин ҷаҳони васеъ ворид гардидед, чӣ гуфтаниед ба онҳо? дар даврони мактабӣ омӯзгоре ки дар ин равия бениҳоят заҳмати худро нисбати ман харҷ намуданд, устоди ман ҳузур доранд, яъне Шералӣ Кенҷаев буданд ки яъне оғози анамин роҳи маро дар анамин самти биология рӯшантару васеътар намуданд. ва албатта дар даврони донишҷӯиам низ омӯзгорони бениҳоят донишманд барои омӯзиши идомаи фанни биология кӯмак расонидан кам набуданд ва бевосита аз байни онҳо омӯзгоре ки бештар дар даврони донишҷӯӣ нисбати ман кӯшиш ва харҷи худро намуданд, ин Каримзода Акобир мебошанд ва бо роҳбарии он нафар, албатта бо дастгирии ин омӯзгори бисёрам донишманд,
ман кӯшиш намудам ки ҷабҳаҳои зиёдтари илми биологияро аз худ намоям. ташаккури зиёд. Акнун омӯзгоре ки шуморо дар мактаб таълим дод ва омӯзгоре ки шуморо дар донишгоҳ раҳнамоӣ кард ба ҷаҳони васеъи илми биология, аз суханоне ки шумо гуфтед ва аз ғолиб омадани шумо дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат дар даври шаҳрӣ хурсанд шуданд, шод шуданд ва онҳо низ ҳавасманд шуданд ки бештар бо шумо кор кунанд ва ифтихор кунанд аз чунин шогирд. Акнун биёед мегузарем ба масъалаи дигар. Агар озмуни илм, фуруғи маърифат намешуд, ин қадар истеъдод, ин қадар донише ки ҷавонони мо доранд, донишҷӯёни мо доранд, бемуаррифӣ мемонданд, кашф нашуда хоб мекарданд. Манзур аз дурандешии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки ин озмунҳоро роҳандозӣ карданд ва ҷавонони мо, донишҷӯёни мо тавонистанд ки иштирок кунанд ва дониши худро, он чизе ки дар қалби худ доранд, дар андешаи худ доранд, муаррифӣ намоянд. бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат дар доираи фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ қабул карда шуд, ки мо низ аз ин озмун бениҳоят хурсанд аз он ҳастем, ки ин озмун нисбат ба дигар озмунҳое ки мо иштирок намудем, ҷиҳатҳои мусбии худро нисбатан зиёдтар дорад. Албатта ҳам аз ҷиҳати моддӣ ва ҳам аз ҷиҳати маънавӣ. Ва ин озмун низ сабабгори он гардид ки имрӯз чеҳраҳои шинохтаи нафароне ки дар доираи илм, дар ҷоддаи илм заҳмат мекашанд, меомӯзанд, дар байни тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон нисбатан шинохта шаванд, яъне маъруф гарданд. пешниҳоде ки аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ҳамин озмун ба роҳ монда шуд, ин дарёфти донишҷӯён, хонандагон, умуман донишмандони нисбатан бо илм аст. Албатта ин боиси он мегардад ки ҳама самтҳои қишри гуногуни ҷомеаи ҷумҳурии Тоҷикистон рушди нисбатан васеътар намояд. ташаккури зиёд. хуб, вақте ки озмунҳои Тоҷикистон ватани азизи ман ва фуруғи суби доноӣ баргузор мешуданд 2 соли қабл, ҷавонон пешниҳод карданд ки дар риштаи фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ низ озмуне дойр карда шавад ва пешвои миллат ин дархости ҷавононро ба инобат гирифтанд ва зери амри махсус ин озмун дойр мегардад. хуб, ин маънои онро дорад ки ҳамеша ҷавонон дар мадди назари роҳбарияти олии давлат ҳукумат қарор доранд. Акнун мо чӣ вазифа дорем? вазифаи мо ин аст ки омӯзем, аз ин имкониятҳо васеъ истифода барем ва донишҳои худро, таҷрибаи худро барои пешрафти ватани азизамон сарф намоем ва кӯшиш кунем ки ба ҷаҳони мутамаддин пайвандем, чунки воқеан тамоми тадбирандешиҳое ки аз ҷониби давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ мешаванд, бешак даст ёфтан ба ҷаҳони мутамаддин аст, роҳ ёфтан ба ҷаҳони мутамаддин аст ва ба ин васила ба як давлати мутараққӣ табдил додани Тоҷикистони соҳиби истиқлол. Яке аз номинатсияҳои озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ин номинатсияи физика ва астрономия аст. ҳоло мебинем ки аз байни иштирокчиён кадоме аз донишҷӯён дар ин номинатсия иштирок кардаанд. аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия дар ин озмун иштирок вардидам. раванди баргузории ин озмун яъне хеле шаффоф буд ва номинатсияи физика ва астрономия дар ду давр сурат гирифт, яъне даври назариявӣ ва даври амалӣ. чӣ саволе ки ҷавоб додем бо ҳавай масалан холисона, бо ҳамон ҷавоби додаи мо холисона, яъне баҳогузорӣ карда шуд. дар даври шаҳрӣ шумо ҷои чандумро гирифтед? ҷои якумро гирифтам. бо 20 000 сомон ҳавасманд гардонда шудем. вақте ки дар даври шаҳрӣ шумо иштирок кардед ва аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо маблағҳои хеле калон ҳавасманд шудед, ин худи ташаббуси раиси шаҳри Душанбе аст. воқеан чунин дастгирӣ, чунин роҳбарӣ моро ҳавасманд мекунад ки бештар омӯзем, бештар ба илм роҳ оварем. ба фикри шумо баргузории ҳамин гуна озмунҳо ба мо чӣ дода метавонад ва дар маҷмӯъ роҳбарияти давлату ҳукумат ба он ҳадафе ки зимни таъсис додан ва ташкил кардани озмунҳо гузоштаанд, метавонем дар якҷоягӣ бирасем ва аз як давлати масалан
аграрӣ саноатӣ ба давлати саноатӣ аграрӣ табдил ёбем дар заминаи ҳадафи чоруми миллӣ ки ин саноати кунонӣ бо сурати мамлакат аст. мақсад аз баргузории ин озмунҳо дар он аст ки кадрҳои соҳибистеъдод ёфт шаванд ва мардум яъне муаррифӣ шаванд. Ташаббусе ки президенти мо карданд ба маврид аст муаррификунандаи ҳамин давлат, ҳамин нафароне ки дар ин озмун ғолиб меоянд бояд ҳаминҳо бошанд. ҳамин озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат низ мақсад аз таъсис додани он татбиқ намудани барномаҳои бисолаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва ризоӣ дар соҳаи илм маъриф дар давраи солҳои 2020 ва 2040 мебошад. он нафаре ки дар паҳлӯи шумо нишастааст аз кадом номинатсия баромад кардааст ва раванди баргузории озмунро чӣ гуна мушоҳида кард? аз номинатсияи ихтироъкорӣ иштирок намудам. 7 технология пешниҳод намудам ки ҳар як технологияи мо ҳамчун ашёи хоми истеҳсоли алюминӣ мебошанд. ҳар яки он дар истеҳсолот татбиқ гаштааст. вақте ки як ҷавон барои дар марҳилаи шаҳрӣ иштирок кардан бо чунин дастовард иштирок мекунад муаррифӣ мешавад, воқеан мо чун обу ҳаво муҳим будан зарур будани баргузории озмунҳоро бештар мушоҳида мекунем, дарк мекунем ва барои ин озмунҳо ҳамаи мо аз пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдории бепоён кунем ки масалан мо барои худамон дониш меандозем, меомӯзем ва ҳавасманд мешавем дар сатҳи роҳбарияти олии давлату ҳукумат. шумо бо ин дастовардҳо дар даври шаҳрӣ ҷои чандумро гирифтед? бо ин дастовардҳо дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои дуюм гаштам ки бо маблағи 15 000 сомон мукофонида шудам. ман Комили Қурбоналӣ, донишҷӯи курси чоруми факултети химияи донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошам. иштирокчии озмуни илм фурӯғи маърифат мебошам. сазовори ҷои сеюм дар даври шаҳрӣ аз ин озмун гардидам ва миннатдории худро ба муҳтарам пешвои миллат мерасонем ки чунин як озмуни сатҳи ҷумҳуриявиро барои мо ҷавонон пешбинӣ карданд. рушди ҷаҳони муосир моро водор мекунад ки ба омӯзиши фанҳои дақиқ аз ҷумла технологияи иттилоотиву иртиботӣ бештар роҳ орем. хуб шумо ки аз ҳамин номинатсия дар озмуни илм фурӯғи маърифат иштирок кардед, муҳимияти омӯзиши ин фанро дар чӣ мебинед? ман аз вақти мактабӣ ба ҳамин фани информатика завқ доштам. дар ин номинатсия 80% амалӣ буд ва 20%аш назариявӣ. бештар дар кадом паҳлӯ фаъол будед? дар паҳлӯи таҷриба ё ин ки назариявӣ? ман бештар дар паҳлӯи амалӣ бал бисёртар гирифтам. холи бисёртар гирифтам. хуб чандум ҷоро гирифтед? дар даври шаҳрӣ дар ин озмун сазовори ҷои аввал шудам, бо мукофотпулии 20 000 сомонӣ қадрдонӣ шудам. дар озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат ман аз номинатсияи технологияи иттилоотӣ иштирок кардам ки сазовори ҷои дуюм шудам ки аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ бо мукофотпулии 15 000 сомонӣ қадрдонӣ гардидам. имкониятҳое ки барои мо ҷавонон фароҳам оварда шудааст моро водор мекунад ки бештар омӯзем, сидқан ба омӯзиши илмҳо машғул шавем ки ба он ҳадафҳое ки пешвои миллат гузоштаанд зимни таҳияи барномаҳои озмунҳо бирасем, чун расидан ба ин ҳадафҳо зиндагии шоистаи моро таъмин мекунад, дастовардҳои илмии моро бештар мекунад ва Тоҷикистони азизи моро дар сатҳи байналмилалӣ, дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати мутараққӣ муаррифӣ мекунад. шумо чӣ назар доред дар ин маврид? бале дуруст аст. Сараввал ман миннатдории худро мехостам ба пешвои муоззами миллат баён намоям ки чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро барои мо ҷавонон ташкил намудааст ки мо тавонем он донишу малакаву маҳорате ки дорем дар худ ба дигарон нишон диҳем ва ин озмун метавонад ки аз миёни ҳамаи ҷавонон, аз миёни донишмандон кадрҳои беҳтаринро омода созад. дар ин озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат аз номинатсияи химия иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гаштам ва аз ҷониби мақомоти ирояи ҳокимияти шаҳри Душанбе бо маблағи 15 000 сомонӣ қадрдонӣ карда шудам. аз давраи мактабӣ ман дар озмунҳои зиёд иштирок мекардам ва ин якумин озмуне буд ки аз онҳо фарқи ҷиддӣ дошт. дар дигар озмунҳо танҳо даврҳои назариявӣ буд, яъне мо дониши худро ба таври назариявӣ баён мекардем. дар ин озмун бошад
ба ғайр аз назариявӣ инчунин корҳои лабораторияне ба тарзи амалӣ гузарондем. ман миннатдории хешро ба ташкилкунандагони ин озмун, хусусан ба сарпарасти бевоситаи ин озмун муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон миннатдории хешро баён мекунам, ки чунин озмунро барои мо ҷавонон роҳандозӣ намуданд. дар ин озмун сазовори ҷои дуюм гардида аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ қадrdонӣ гардидам. ман дар озмуни ҷумҳуравии илм, фуруғи маърифат иштирок кардам. дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои сеюм гаштам ва аз тарафи раиси шаҳри душанбе ба маблағи 10,000 сомонӣ мукофотонида шудам. ҷолибияти омӯзиши фанни математикаро дар чӣ мебинед шумо? Чӣ ҳавасманд кард шуморо ки ба ҳамин фан рӯ оред? ман аз даврони мактабиам дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ иштирок мекардам. ман ҳамчун иштирокчии ин озмун ҳар як иштирокчие ки ҷойҳои якум, дуюм, сеюмро гирифтанд арзанда мешуморам, зеро ки онҳое ки ҷои якуму дуюмро гирифтанд онҳо бисёр кӯшиш карданд ва ман ба он саволҳое ки ҷавоб додан натавонистам теории ҷиддӣ дида истодам. дар даври ҷумҳуравӣ кӯшиш мекунам ки сазовори ҷои якуму дуюм гардам. ман миннатдории худро махсусан ба ташкилкунандаи ин озмун ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва дар ҷавоб ман худро вазифадор мешуморам ки фанни дақиқ, яъне ки номинатсие ки ман интихоб кардам аз сидқи дил хонда ва ба ватани худ хизмат намоям. дар озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат аз номинатсияи география иштирок намуда дар даври шаҳрӣ сазовори ҷои сеюм гаштам ва ба маблағи 10,000 сомонӣ сазовор гардидам. ман миннатдории худро асосан ба асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки дар даврони истиқлолият ҷавононро пайваста дастгирӣ мекунанд ва ба ҷавобан ба ин дастгириҳои пешвои миллат мо ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло хонда дар амалӣ гардонидани 4 стратегияи давлатӣ саҳми худро мегузорем. ташаккур барои суҳбат, барои андешаҳое ки зимни суҳбат иброз доштед, аз бурду бохти худ гап задед, аз завқи худ маълумот додед нисбат ба фанҳои дақиқ, ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ ва риёзӣ. бинандагони азиз, ин нафароне ки ҳамроҳи онҳо мо суҳбат кардем дар хусуси баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ва аз ҳавасмандии онҳо ҷиҳати иштирок дар ин озмун ва дигар ҳамсолони онҳо як гурӯҳ донишҷӯёне буданд, ки танҳо аз Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар даври шаҳрӣ сазовори ҷой гардиданд. ҳамзамон аз дигар манотиқи кишвар, аз дигар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олӣ дар даври шаҳрӣ аз ин озмун сазовори ҷойҳои намоён гардиданд, ки онҳо инак ба даври ҷумҳуриявии озмун омодагӣ гирифта истоданд. ба ҳамаи онҳо ва ба ҳамаи онҳое ки ҳамроҳи мо суҳбат карданд, андешаҳои хуби худро баён доштанд, барор мехоҳем дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ва умед бар он мебандем, ки ҷавонони мо бо омӯзиши амиқ ва ҷаҳонбинии худро васеъ кардан дар рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми бештар мегузоранд. дар ин ҷо суҳбати мо ба поён мерасад. ба шумо хушрӯзӣ ва саодат мехоҳем.